марги лётчик дар вақти парвоз, суқути самолёт, рӯбарӯ шудан бо ҳодисаҳои хатарнок, мубориза барои зинда мондан. ҳамаи ин дар навори имрӯзаи мо. Салом дӯстон, ман Кавсар. навори имрӯза бошад маълумоти кӯтоҳе дар бораи филми драмавии байни мо кӯҳҳо. Алекс ба фурудгоҳ омад ва фаҳмид ки рейси самолёт бекор карда шуд. ӯ бояд ба шавҳар мебаромад, тӯи арӯсӣ дошт ва бояд ҳатман парвоз мекард. бен ҳам як ҷарроҳи ботаҷриба бояд ҷарроҳии заруриеро мегузаронид ки ӯ ҳам парвоз кардан натавонист. Алекс фаҳмид ки бен ҳам чунин мушкилӣ дорад. Алекс нақшаи худашро пешниҳод кард. онҳо ба назди лётчики хусусӣ Волтер омаданд. Волтер қавл дод ки онҳоро бурда мерасонад. онҳо аз лётчик нақшаи парвозро хостанд. лётчик гуфт ин самолёти шахсӣ мебошад ва мегуфт ба ман ягон нақшае лозим нест. ҳангоми парвоз бен мегуфт ман аз Лондон ҳастам ва бо америкои духтар оиладор шудам. Алекс мегуфт ман рӯзноманигор ҳастам. баъди каме парвоз кардан лётчик мушоҳида кард ки ҳаво ноустувор шуда истодааст. хост нуқтаи парвози самолётро ба марказ хабар диҳад, аммо аз ҳуш рафт. бен хост ӯро ба ҳуш орад, аммо ин ба ӯ фоидае надошт. думи самолёт канда шуд ва онҳо дар кӯҳ суқут карданд. бен шаб ба ҳуш омад ва Алексро аз назар мегузаронд. маълум шуд ки Алекс ҳам зинда аст. ба лётчик бошад дигар кӯмак лозим набуд. хушбахтона дар ин танҳоӣ саге ҳам бо онҳо зинда монд. бен чакидани сӯзишвориро дид ва аз он оташе даргиронд. дар телефон каме заряд боқӣ монда буд, лек свияз набуд. саҳар аз хунукӣ бедор шуда бен мехост ҳама тарафро бубинад. бен фаҳмид ки дар ҳолати баде қарор доранд. ӯ баргашт ва захмҳои Алексро аз назар мегузаронд. ӯро бо ҳама либосҳое ки дошт пӯшонд. худаш бошад либосҳои лётчикро пӯшид. бен лётчикро гуронд. бен ба ҷустуҷӯи роҳи наҷот баромад. шаб Алекс ба худ омад, аммо ӯро ваҳшат фаро гирифта буд. Алекс ба худ омад ва фаҳмид ки онҳо 36 соат мешавад дар кӯҳ қарор доранд. саҳар бен дар фазо самолётеро мушоҳида кард ва бо силоҳи барои хабар додан аз мушкилӣ ба фазо тир холӣ мекард, лек фоидае надошт. аз он баландӣ ғайриимкон аст ки ӯро бубинанд. онҳо ҳама чизҳои месӯхтагиро оташ мезаданд то аз хунукӣ ҳалок нашаванд. баъди 3 рӯз Алекс ба хулосае омад ки бояд аз ин ҷо равем. бен мегуфт бояд ҳамин ҷо монем. Алекс роҳ рафтан наметавонист. бен ӯро танҳо монда худаш ба сафар баромад. сафаре ки тамоман намехост. бен мехост ба болои қулла барояд. дар ин вақт Алекс расмҳои ӯро тамошо мекард. ба болои кӯҳ баромад. бен ягон роҳи наҷотро намедид. Алекс ба телефони бен ворид шуда дар диктафон садои ҳамсари ӯро гӯш мекард. бен ба поён лағжид. қариб буд ки ба ҷариг меафтид. ӯ мехост ба қафо баргардад. Алекс бо ҳайвонҳои ваҳшӣ шинос мешуд. сахт хост ба гурбаи кӯҳӣ ҳамла кунад, аммо мағлуб шуд. Алекс бо силоҳи наҷот бо ӯ тир холӣ кард. гурбаи кӯҳӣ гурехт. бен баргашт ва саги захмиро дид. захмҳои сагро малҳам мекард. маълум шуд ки гурбаи кӯҳӣ дар наздикӣ ҳалок шудааст. онҳо палангро хӯроки худ мекарданд. Алекс боз мегуфт бояд аз ин ҷо равем. бен аз чизҳои ба сараш омада гуфт хубтараш ҳамин ҷо бимонем ба ҷои ин ки дар кӯҳ ҳалок шавем. Алекс бо ғазаб бо бен гап мезад. бен ба ӯ мегуфт ту танҳо худатро фикр мекунӣ ва мегуфт ин ту сабаб шудӣ ки мо парвоз кардем ва ба ин ҳол гирифтор шудем. Алекс ба хулосае омад ки худаш танҳо меравад ва сагро бо худ мебарад. бен ҳам натавонист ин ҷо бимонад ва аз паси ӯ баромад. дар роҳ бен думи самолётро дид. ба Алекс наздик шуд ва ба ӯ мегуфт хело хурсандам ки туро ёфтам. онҳо тавонистанд якҷоя ба ғоре дар кӯҳ раванд, маконе ки метавонистанд шабро рӯз кунанд. онҳо тавонистанд якдигарро хуб шиносанд. шабро бо ҳам рӯз карданд. саҳар Алекс мехост бо роҳи хатарнок равад. бен ӯро ба гап меовард. Алекс боз бо бен ба хашм гап мезад. бен нахост бо ин роҳ равад, баргашт. Алекс ба назди бен омад ва аз ӯ бахшиш мепурсид. онҳо шаби дигареро дар ҷангал рӯз карданд. дар рӯзи дигар онҳо роҳ мерафтанд. истода барф мехӯрданд. бен мехост фаҳмад саг куҷо ғайб зад ва дар наздикӣ ба хонаи вайронае рӯбарӯ шуд. дар ҳамон вақт ҳангоми роҳ рафтан ях шикаст ва Алекс ба даруни баҳр рафтид.
бен давида омад ва тавонист алексро наҷот бидиҳад. ӯро ба хона оварда гарм мекард. алекс ба ҳуш наомад. бен дору тайёр мекард барои ба ҳуш овардани алекс. баъди чанд рӯзе алекс ба ҳуш омад. бен худашро фаромӯш карда алексро нигоҳубин мекард. алекс боз мегуфт бояд коре кунем. бен қавл дод ки ман ягон роҳе меёбам. вақте ки бен набуд алекс сабти садои зани ӯро гӯш мекард. бен ӯро дид ва хело ба хашм омад. маълум шуд ки дигар занаш бо ӯ нест. онҳо ҷудо шудаанд. бен ва алекс бо ҳам дил бастанд. бен мехост аз ин ҷо раҳо шаванд ва ба роҳ баромад. ӯ фикр кард ки шояд алекс танҳо бо ягон мушкилӣ гирифтор шавад ва баргашт ӯро бо худ бурд. баъди чанде бен алексро кашида мебурд. онҳо дар назди дарахте хоб карда буданд. саг онҳоро бедор кард. саг чизеро пайдо карда буд. бен дар дуруи заводеро мушоҳида кард. онҳо бо роҳи на он қадар калоне ҳаракат мекарданд. саг ба куҷои давида рафт ва бен аз пасаш медавид. бен ба дом афтид. алекс барои наҷоти онҳо ба пеш ҳаракат мекард. бен аз ҳуш рафт. алекс ба назди заводи истеҳсоли чӯб расид. ӯро ронандаи мошини боркаш дид. онҳоро наҷот доданд. баъди чанде бен дар беморхона ба ҳуш омад. ӯ ба утоқи хоби алекс рафт. алекс аз бен миннатдорӣ мекард ки бо сабаби ӯ зинда монд. шавҳаршавандаи алекс омад ва бен бо ӯ шинос шуд. бен хост ба онҳо халал нарасонад. баромад. ӯ ба кораш баргашт ва ба зиндагии оддии худ шурӯъ кард. ӯ бо саги худ роҳ мерафт. алекс ҳам зиндагии оддии худро шурӯъ карда буд. лек ҳама вақт фикри бенро мекард. алекс ба бен якчанд аксеро фиристод. онҳо хостанд вохӯранд. алекс мегуфт натавонистам ба шавҳар бароям. бо ҳамин онҳо натавонистанд ҷудо шаванд ва ҳарду оиладор шуданд. бо ҳамин филм ба поён мерасад. филми драмавии междунами гори буд ки пешниҳоди шумо кардам. воқеӣ будани ин саргузашт имкони на он қадар зиёде дорад. агар ин филм ба шумо писанд шуда бошад метавонед лайк монед ва дар шабакаи мо обуна шавед то наворҳо ва саргузаштҳои воқеиро аз даст надиҳед. нафароне ки мехоҳанд филмро ба пуррагӣ тамошо кунанд филм дар телеграм канали ман ҷой дода мешавад. ба ссилкаи дар описания буда ва ба комментария даромада ссилкаро зер кунед. шуморо рост ба ин филм мебарад. хайр то наворҳои баъдӣ.